Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Ин наворро ман рӯзи якшанбе тайёр кардам. Дар ин ҷо каша барои кӯдакон пухта истодам. Каша бо пушино ва биринҷ мешавад. Аввал ман пушиноро меҷӯшонам, мепартоям то ки талх нашавад. Ана ҳамин хел баъд биринҷро мешоям ва ҳамашро якҷоя мепазем. Ҳоло ман кашаро мепазам ва баъдан ба бозор меравам. То охири влоги моро тамошо кунед. ташаккури зиёд ба ҳамаатон ки настинкаи маро бо суханони нек табрикот кардед. Аз ҳамаатон миннатдор ҳастам. ба ҳамаатон тани сиҳат, хонаи ободро таманно дорам. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дар ин ҷо ба бозори якшанбе рафта истодаем барои харидорӣ кардани гӯшт. ҳасан ҳусейнро гирифтам ки инҳо агар танҳо монанд бо ягон кор накунанд, то якдигарашонро гирифтам. бисёр шӯх ҳастам, бештар гуфтагӣ будам ба ҳаматон. ба ҳамин хотир гирифтам инҳоро. настинка ҳати кӯдако мешинам, хушрӯй мешинам, якҷоя нағз мешинам, бе ягон ҷангу ҷанҷол. субҳона карда истодам, кашаро пухтам, тайёр кардам, ҳамашро биромадам. маликаам ҳамроҳашон. ана аз ин горка бачаҳои ман дар ин горка бозӣ мекунанд ҳар вақт. боз горкаи калон ҳаст дар центри шаҳру. мо ки дар як чети шаҳр зиндагӣ мекунем, он қадар чет ҳам не. хайр аз центр камтар дуртар ҳастем, 15-20 дақиқа пиёда мерем. барои ҳамин дар як ҳафта як маротиба горки централне меравем. ҳозир вақт надорам ки ба ҳамон горка барам. кӯдаконро дар ҳамин ҷо бозӣ карда истоданд. лекин то 10 декабр центральная ёлка горкаро наряжат мекунанд, тайёр мекунанд барои соли нав. дар Россия бисёр аҳамият метиҳанд ба ҳамин идҳои соли навӣ. ҳозир мерем ба бозор, мебинам агар гӯшт арзонтар бошад, барои фарш кардан гӯшти гов мегирам. мо аслан ҳар тобистони тирамоҳ вай мегирифтем. гӯшти говро бисёр мегирифтем, ё якта гов ё ҳамин хел мегирифтем, лекин имсол бисёр калон буд, 200 кило зиёд буд. ба ҳамин хотир нагирифтем ки барои мо бисёрӣ мекунад. 100 кило 80 кило мегирам гӯшти гов. Мерасад то баҳор, то моҳи апрел май мерасад. калурдоғ мекунам, бисёр намихел фарш мекунам. барои оилаи калон гӯшт бисёр мерад. ана намихел тамошобинони азиз, агар ҳозир гӯшт наёрам, баъд аз ягон деревня заказ мекунам. 1 кило гӯшти гов бо агар вазни зинда гиред 280 рубли. агар куштагӣ тайёр бошад агар 350 рубли. хайр мебинам ҳозир дар дигар шаҳрҳои Россия мегӯянд ки бисёр қимат аст. дар Тоҷикистонам гуфтанд ки бисёр гӯшт продукта қимат шудагӣ. ба фикрам ки дар Россия ҳам пеш аз соли нав ҳама чиз қимат шуда истодааст. ва тамошобинони азиз, мехостам дар ҳамин ҷо ба як комментария ҷавоб гӯям. намедонам як хоҳар аст, модар аст, намедонам, бо аккаунти як мард навиштааст ки шумо чанд сум мегиред ба ҳамин кӯдакои приёмӣ, махфӣ набошад, ва барои чи ин кӯдакоро гирифтед. ва дар таги комментария як зани дигар навиштааст ки барои пул гирифтагӣ, пули хушрӯй метиҳад дар Россия. албатта пул метиҳад, не ки ин пулро ба ҷояш монда истифода кардан ин кори ҳар кас нест. хайр ба фикрам
ҳама ҳамин фикри маро дастгирӣ мекунад. 8 кӯдакро нигоҳубин кардан, ин 100 пул бошад ҳам ин ҳамашро дар вақту соаташ кардан. бо символи ду кӯдаки ман касалам, диагноз дорам, дар вақташ табобат кардан, нигоҳ кардан ин кори осон нест. хайр шумо ҳам гиред барои пул, агар аз уҳдаш бароед. тем более дар Россия ин хел кӯдако постоянно дар назорати органи опека мешаванд. ин хел нест ки ман пули инҳоро хӯрам гардам. ҳамаш дар отчёт, ҳар сол отчёт месупорам ман барои ҳамаи пулҳое ки сарф кардам. ба ҳамин хотир ба фикрам ки ин як ҷавоби одами бесавод ба фикрам хайр мебахшед. ман намехостам ки дар канали ман ин хел негатив шавад, лекин ман маҷбурам ҷавоб диҳам. баъд менависанд ки и барои чӣ кӯдакҳои русро гирифтед, мусулмон набуд. хайр дар шаҳри мо ҳамин кӯдако бесоҳиб буданд, ман ҳаминҳоро гирифтам. мусулмон ҳам ҳаст, агар насиб бошад ман дар нақша дорам ки дар оянда ҳам камтар фарзандонам калонтар шаванд, кӯдак мегирам. барои он ки чихелаки руссо мегӯянд, у меня это получается воспитывать детей. Стойте, у меня это получается. ман метавонам бо кӯдак забон ёфтан метавонам. ин фикр кунед, бо кӯдаки тамоман бегона ман забон ёфтам. онҳо маро дӯст доштанд чун модарашон. ба фикрам ин уже як беҳбудии калон аст. барои ҳамин аз шумо илтимос мекунам ин хел гапҳоро нанависед. ман аз аввали кушодани канал гуфтагӣ будам ки давай идёмте. аз аввали кушодани канал гуфтагӣ будам ки дар канали ман негатив намешавад. ана ҳамин рӯз охирон якумин ва охирон ҷавобе ки ба як комментарии негативӣ ман ҷавоб додам ва дар бораи ҳаёти шахсии ман мепурсанд. ин канал дар бораи кӯдакон ва ман намехоҳам ки ҳаёти шахсиамро ба ҳама афишировать кунам. барои ҳамин илтимос дигар ин хел саволро нанависед. тамошобинон, дар ин ҷо аз бозор омадам, бульён мондагӣ будам, ҳозир хафашро мегирам ва борщ мепазам барои паго ва баъдан боз ягон намуд афот мепазем. дар ин ҷо бошад лаблабу пухта истодааст. салат тайёр мекунем. Настенька мехоҳад ки салат бо лаблабу, чеснок, майонез салат тайёр кунад. дар ин ҷо бошад гӯштро овардем. бениҳоят гӯшти моли ёш будааст. гӯшташ навз буда. 340 гирифтем, 34 кило. якто дасти гов 34 кило буромад. 340 рубли, 11 000 шуд. так ва баъдан ҳафтаи оянда боз ягон кило дигар мегирам ва то зимистон тамом шудана мерасад. дар ин ҷо боз яктои коробка ҳаст. ана ҳамин хел тамошобинон, ҳозир ин лахмашро ҷудо мекунам, устахонашро барои бульён, шӯрбо ҷудо мекунам, фарш мекунам, ҳамашро ба шумо навор мекунам. Малика тиха. дар ин ҷо барои обед соус пухта истодам. ҳозир камтарак гӯшт мезирбад, баъд картошка ва сабзи медозам. борши мо ҳам пухта истодааст, яъне бульён барои борш. ҳозир гӯшташ мепазад, мегирам, аз устухон алоҳида мекунам, баъд карам, сабзи, картошка, лаблабуро ҳамашро медозам. тамошобинони азиз, ман ба он хотир 3-4 намуд авқот мепазам рӯзи якшанбе, ки барои он ки ақаллан то душанбе, сешанбе 2 рӯз бачаҳо хӯранд. чихеле ки медонед, ман боз ба теория ҳам практика меравам. ҳар рӯз 4 соатӣ, 2 соат теория, 2 соат практика ва барои авқот пухтан успед намекунам. ба ҳамин хотир ман 2-3 намуд мепазам дар як рӯз.
гӯшти мо ҳам зирби бирён шуд. ҳозир бошад картошка, сабзӣ ҳамаашро медозам. қариб овқати мо тайёр шуд. Тамошобинон обед. ҳозир камтарак бирён мешавад. Баъд об мерезам. камтар об мерезам. ана тамошобинон обеди мо ҳам тайёр шуд. ба мо иштиҳои таом ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. тамошобинон дар ин ҷо фарш гузаронда истода будам ки корди мясорубка шикаст. пагоҳ корд мегирам ва қисми дуюми влогро тамошо мекунед. ана Михел дай мне вот эту Настя. Миса дай да. ана шикастам кордро. бояд пагоҳ корди нав гирам. ҳозир кушодан натавониста истодам. як илоҷа мекунам, мекушоям. ва хулоса пагоҳ қисми дуюми влогро тамошо мекунед. ана дар ин ҷо устахонро аз лахм ҷудо кардам. инро барои борщ, барои суп тайёр кардам. пагоҳ бошад фарш мекунем. ана ин бардаки хонаи мо тамошобинон. калониҳо душ карда истоданд. барои мактаб тайёрӣ, сари либос тайёр карда истоданд. хурдиҳо дар ин ҷо бозӣ доранд. Сабрина ҷиянам меҳмонӣ омадааст. Сабринка. Сабрина духтарчаи додарам аст. ҷиянам меҳмонӣ омадааст. ана Михел бозӣ мекунанд. ман кордор намешавам. баъд уборка мекунам. ман бо корҳои худам банд будам дар кухни. ино ана Михел бозӣ доранд. ҳасанҷон барои пагоҳ дарси кружокро тайёр карда истодааст. навишта истодааст. ҳусейн бо Сабрина ва Малика бозӣ доранд. Лиза, Лёня душ карда истоданд. Маша барои пагоҳ сару либос тайёр карда истодааст. ана Михел бегоҳӣ мо пеш аз хоб бо 7 кӯдак айни замон 7 кӯдак дар хонаи мо 7 фарзанд. ана Михел мегузарад дӯстон. Очень весело. ба забони русӣ гӯем. Малика пагоҳ ҳамашон ба мактаб мераванд, ба детсад. борши мо тайёр шуд. бинед чӣ хел наваристый борщ шуд. марҳамат ҳама ба хонаи мо барои борщхӯрӣ. дар ин ҷо каструли 8 литра ба ҳамамон мерасад. ҳозир боз ҷурғот тайёр мекунам. пагоҳ результатро мебинед чӣ хел тайёр шуд ҷурғот. ҳозир лавровый лист медозам. баъд мекушам литаро. Михел хлеби гарм ҳам тайёр шуд. ҳоло хлеби гарм, борщ барои бачаҳо, ужин тайёр. дар ҳамин ҷо дӯстони азиз влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.